салом дӯстдорони Барселона, 1 соат пеш конфронси Лионел Месси дар Камну ба анҷом расид ва онро ман барои шумо бародарон бо забони тоҷикӣ тарҷима карда мехоҳам пешкаши шумо намоям. Аз шумо мисли ҳарвақта лайк ва дар канал обуна шудан, аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акнун дар ягон ҷо баъз уршнед, мо бошад сар мекунем. Дӯстон, чӣ хеле ки медонед имрӯз соати 22:30 ба вақти Москва дар майдони Камну бозӣ байни Барселона ва Ювентус мегузарад барои ҷоми Гампер. Дӯстони мо аз 1х қариб ки ба ҳар дуи ин дастоҳо коэффициенти якхела медиҳад, аммо ба ҳар ҳол ба ғолибияти Барса боварӣ доранд. Аз ҳамин сабаб ман дар онҳо 5000 рубл ставка мемонам. Шумо бошад интихоботонро худатон кунед. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Салом ба ҳама. Дар рӯзҳои охир ман фикр мекардам ки гуфта метавонам. Росташро гӯям, ман дар бораи чизе фикр карда наметавонам. Пас аз солҳои тӯлонӣ ки тамоми умри ман дар ин ҷо гузаронида шудааст, бароям воқеан душвор аст. Ман ба ин омода нестам. Ман ва оилаам боварӣ доштем ки мо дар ин ҷо дар хонаи худ хоҳем монд. Мо фикр мекардем ки дар ин ҷо дар Барселона мемонем. Хуб, имрӯз ман бояд бо ин ҳама хайру хуш кунам. Аз рӯзи аввал то ба охир ман миннатдорам. Дар ҳақиқат ман меравам. Ман аз ғамхорие ки одамон ба ман зоҳир кардан хеле миннатдорам. Ман хайру хуш накардам, зеро ман ҳеҷ гоҳ дар ин бора фикр накардам. Ман ҳеҷ гоҳ тасаввур карда наметавонистам. Ман беш аз 1.5 сол мухлисонро надида аз клуб меравам. Ман мехостам ки Кампно пур шавад ва ба таври дуруст хайру хуш кунам, аммо аллакай ҳамон тавре ки ҳаст. Умедворам ки ман метавонам баргардам ва як қисми ин клуб шавам ва ба онҳо беҳтарин шуданро кӯмак намоям. Ман ҳамеша тамоми қувватамро ба ин клуб ва ин пироҳан аз рӯзи аввал то охир мебахшам. Мехостам ба таври дигар хайру хуш кунам. Касе чунин хайру хушро тасаввур карда наметавонист. Мехостам пас аз шунидани кафкубиҳои охирин дар майдон хайру хуш кунам. Мухлисонро пазмон шудам. Беҳтарин лаҳза дар ин ҷо чист? Ин хеле душвор аст. Ман дар ин ҷо бисёр чизҳоро аз сар гузаронидам, аммо шояд лаҳзае ки ман дебют кардам, ин орзуи ман буд. Ман ин лаҳзаро ҳамеша дар ёд хоҳам дошт. Тамдиди шартнома, ҳамаи чиз анҷом дода шуд. Мо ҳама чизро ба мувофиқа расонидем ва дар лаҳзаи охир бинобар мушкили Ла Лига ин корро кардан имконпазир буд. Ин ҳамон чизест ки Лапорта онро шарҳ додааст. Мо тамоми кӯшишро ба харҷ додем то бимонем. Ман ба ин омода набудам. Соли гузашта бо бюрофакс як чизи гузашта аст. Ман мехостам бимонам. Ин хонаи ман аст. Ман ғамгин шудам. Ман фикр карда наметавонам ки чӣ гӯям. Ман наметавонам воқеиятро қабул кунам ки ман ин клубро тарк карда зиндагиамро комилан дигар мекунам. ПСЖ, рости гап ин яке аз имконот аст. Ман бо касе чизе розӣ нашудам. Аз клубҳои манфиатдор ба ман зангҳои зиёд омадаам. Ман аз клуб барои тамоми касбам, барои унвонҳое ки мо ба даст овардем, барои мағлубиятҳо миннатдорам, зеро онҳо барои ман як дарс буданд. Тавре ки Лапорта гуфтааст, ин клуб аз ҳар кас бузургтар аст. Одамон ба мисли дигарон одат хоҳанд кард. Мо дар ҳақиқат бозингарони хеле хуб дорем. Оё мехоҳам дар оянда ба Камну баргардам ва бо мухлисон видо кунам? Бале, аммо рости гап ин тавр нахоҳад буд. Ин лаҳза гузашт, аммо возеям барои ин одамон ман барои ҳамаи чиз дастрасам. Аз ин рӯ ман ҳеҷ чизро истисно намекунам. Вақте ки интихобот ба охир расид, мо бо Лапорта вохӯрдем ва суҳбат кардем ва аз ҳамон лаҳза ман итминон доштам ки дар Барселона бозӣ карданро идома медиҳам. Шартнома ҳеҷ гоҳ мушкил набуд. Пас он чизе ки рӯй дод, аммо ман шубҳа надоштам ки мемонам. Ба Хавер Тебас чӣ мегӯям? Намедонам. Ман бо ӯ чанд бор вохӯрдам ва воқеан бо ӯ ҳеҷ мушкиле надорам. Оё Лапорта моро барои пирӯзӣ дар интихобот истифода бурд ва ба ман дурӯғ гуфт? Не, мо ҳама боварӣ доштем ки ман дар ин ҷо мемонам. Мо ҳама чизро мувофиқа кардем ва ҳеҷ мушкиле набуд. Мо ҳамеша ростқавл будем. Ман мехоҳам Дани Алвесро бо тиллои олимпик ки ӯ ба даст овардааст табрик кунам. Вай дӯсти наздики ман аст. Агар шаваду ман бо Барселона вохӯрам, чӣ хел худро ҳис мекунам? Мардуми Барселона маро мешиносанд. Онҳо медонанд ки ман рақобат карданро дӯст медорам ва ман барои ғолиб шудан дар ҳамаи чиз мубориза мебарам. Акс бо бозингарони ПСЖ, ин як тасодуфӣ буд. Мо шомгоҳ барои истироҳат ҷамъ омадем, зеро мо дӯстем. Ман барои ғолиб шудан дар Лигаи Чемпионҳо ҳаракат мекунам, аммо ман то ҳол нигарон ҳастам ки ман ва Барселона 3 ғалабаи дигар ба даст наовардем, гарчанде ки мо хеле наздик будем. Оё ман метавонистам музди маоши худро боз паст кунам? Ман пешниҳод кардам ки қарордодамро бештар аз 50% коҳиш диҳам, аммо онҳо аз ман чизи дигареро талаб накарданд. Бисёр чизҳое ки одамон мегӯянд дуруст нестам. Ман ҳар коре ки аз дастам меомадаро кардам. Соли гузашта ман намехостам дар клуб бимонам, аммо тарк накардам. Имсол ман мехостам бимонам, аммо натавонистам, гуфт Лионел Месси.
дӯстон, ин буд суханони Месси дар конфронси имрӯза. Акнун дар Барселона эпохаи нав сар мешавад ва кӣ медонад, мумкин баъди 3-4 сол дар ин эпоха Месси саҳми худро мегузаронад, на ба ҳайси бозингар, балки ба ҳайси коргари Барселона ё ин ки ягон чизи дигар. Чӣ хеле ки Месси гуфт, дарҳои ӯ ҳамавақт барои Барселона кушода аст. Ба ҳамин тавон дӯстон, боварӣ дорам ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барсатиҷиро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.